ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Теҷа ва каса бардурои азиз чӣ хелен созем хубен саломатиётон хубай настренотон созай бачаячки дор на рӯз ховай нашавай пишти ами реклама бо диққат гӯш кунед. Мошини фурӯши Opel Sedan рӯй кардагиан, Opel Zafira рӯй кардагиан, мотоблоки фурӯшӣ рӯй кардагиан. Замин рӯй кардаги нест, ягон кас замини арзонак дошта бошен дар ман рӯй кунед, ман реклама мекунам. Ду хонаи замини арзонак астаи дар шаҳри Душанбе. Квартираи арзон астаи дар ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Душанбе, ноҳияи Ёвон ва ду акада замин ё хона ё квартира дар кӯчдага дар ҳам видео ҳамаша гап мезанам. Қизиқи видео амия ки ду комната квартира 80 000 сомон. Хаб кунед чӣ карана ин видеоро тухша тамошо кунед, касе харидор бошед, ду комнатара 80 000 сомон бихарен шеруинар. Ва дигар чизои арзонам рӯй кардагиан. Дӯстони азиз, видеоро фақат то охирша тамошо кунед. Агар ягон кас хона, мошин, квартира дошта бошед, дар номери WhatsApp ма бинависед, ман реклама мекунам. Амия дона лайки бепла аё то наброрене. дӯстони азиз, пеши навора сар кардани як компания хуба ба шумо тавсия метавам. Грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд, ай пеши бозори Садовод, Люблино ами территория да бардоро бор ҷамъ мешавад. Бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. Нарх бо маслиҳати ай бардоро ай рӯи кило зависид мекунад. Шумо бардоро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. Компания ки Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигиред. дӯстони азиз, мегзарем ба яким эълони имрӯза бачаячки дор навора саркада ки шеринар лайка биҷиғ ба гӯш кун. Квартира десин қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳраки Мирзо Турсунзода, деҳаи Мавҷ, радиостансия. Духонага квартира дар кадом этаҷи форатон квартира ёфта метем мега. Духонага дар чандум этаҷи форатон мега миёве метем. 47 квадрата ремонт карока чӣ хеле ки десен овсвеч мега ҳаст ҳуҷҷатор 100%. Нарша бардурои азизам нигоҳ кунед чӣ хел арзон ай. Нархиш 170 000 сомонӣ. Ина агар мошини 2011 боло боша, болои суман битен мешава. ё ба квартира дар шаҳри Душанбе ё шаҳри Бохтарам алиш мекунад. Бо квартираҳои фурӯшӣ дорем мега. Доми дар барш бидагида дигар хел квартираро ҳам дорем. хулоса занг бизанед, аз ноҳияи Рӯдакӣ квартиратон дар кор боша, якам ёва метатон. бисёре бардор менависанд ки ака ягон квартираи арзони состарак монаи шаҳри Душанбе, гап нест бардори аст, шумо фақат комментария да сухан кунед. Ина як квартираи фасони хушрӯ гӯш кунед, ана дар ҷои шаҳри Душанбе ай. Квартираи афши қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни бозори Корвон, Гранзавод, дом 5 этаҷа. Духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, ремонти хона ана ба дараҷаи олишаи ами ремонти замонавӣ. Пула бите бидро зиндагӣ ки. Овсвеч мега ҳаст ҳуҷҷатор 100%. соҳиби хона гуфтагия ки агар савдо туғри бигира, як хел чизҳош меиста. мақсад чизои хона як хелеш меиста, агар савдо туғри бигира. Гап да иҷа ай. Нарша бардурои азизам 280 000 сомон мега. касе харидор бошед, арзон мешава. занг бизанед. баъди ҳамин компания реклама кардан бо хонаҳои чоткида мегзарем. апашгоҳ модаро хоҳаро, як фирмара шумо да тавсия метем, кор фақат барои занҳо, фарқиш нест шумо дар Тоҷикистон бошед ё дар Россия. Мехоҳед дар хона нишаста тариқи телефон пул кор кунед ва ҳар моҳ маоши хуб бигирен. инами рақамҳои десен дар WhatsApp бинависед, я апашка шумо да тарзи кора бе пул мефаҳмонад ки чӣ хели кора ва чанд қа даромад дора. апашгоҳ модаро хоҳаро шумо бинависед, бигӯед ки номероро ай канали Сауду Теҷа гирифтам. бардорои азиз, илтимос шумо нанависед ки кор барои шумо нестай. бардори азизам, хаста набошед. мегзарем ба чорум эълони имрӯза. як хонаи фасони дига аз шаҳри Душанбе рӯй кардаган, бо диққат гӯш кунед. хонаи афши қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, кӯчаи Телман, наздики бозори Мергон. деэтаҷа хонаи фасони хушрӯ кардагиай, 1.5 сотиқ заминда 5 дар хона дора. ремонти хона миёна мега. овсвеч ҳаст ҳуҷҷатор 100%. гирди хона маҳкам, дарвоза часпондагӣ, пеши дарвозада камера задагиай. дыздо метарсанд тарафи хонаат биёя. бардори азиз, пеши ҳамин дарвозада камера часпондагӣ. дута кухни, дута баня, ҳоҷатхона дора. нархиш 330 000 сомонӣ мега. нархи зурайне ки хонаи деэтаҷаи фасон дар шаҳри Душанбе 330 000 сомон. маълумотша дар бар экран навистагим, касе харидор боша, ин номи канали Сауду Теҷа я сухан кунед.
ана подписчикои ёвониам ба фикрам ки дорам. Бардори азиз ҳастен айёвон амиҷа. Касе айёвон комментара да бинависа. Дӯстони азизам, и квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, кӯчаи Кароматло Қурбонов, дом 5 этажа. Сехонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 50 метри квадратия, ремонти хона замонавие. Ов свет техпаспорт дора. Соҳиби квартира мега ки и видеои пешинае. Бардори азиз видеои пешина будай, мумкин ози квартира бини нашноси. Марда гурида. Нарша бардори азизам 250 000 сомон мега. Бача меарза. Сехонага 2 этаж 250 000 сомон дар ноҳияи Ёвон. Занг бизанен, ҳози бихаринаш. бачаячкидор навора давом мета шери нарам яд дона лайки беплайдо набрурине ки дӯстони азиз матаблоки фурӯшӣ мегуфтиянаш соли баромадаш 2022 сӯзишвориш бензин истеҳсоли Олмонай, яъне ки истеҳсоли Германия будаи. Як бародар ай Москва овардагиаш састаяниш нав пачка ягон бор истифода бурдагӣ нест. Документош 100%. Хулоса ҳамин пачка чизе ки пачка чӣ хеле хи пачка будай. Адрес бародар вилояти Хатлон, ноҳияи Шуробода будай. Нарша гуфт ки ҳами 50 000 рублш бугу басай. 50 000 рубл нархи зурнеки чизи даркорияй мардагури. мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза. дӯстони азиз, як мошинчаи фасони арзон рӯй кардагиан мардагури. Мошина нарша гӯш ва нархи бозора бара бибин. мошини фурӯшии Opel Sedan соли баромадаш 1994, сӯзишвориш газ бензин кор мекардаи, моториш 1.6 литр, коробка механика. Адрес бардоро ноҳияи Файзобод, ҷамоати Мискинобод, деҳаи Муминобод дабдай. Нархиш 15 000 сомон, 94 15 000 сомон. Мардак боре бозор аби 20-25 000 гаранти метам. 15 000 сомонш мега арзон мешава. Алиша мешава ба Chevrolet болои сумет мега. номери телефонаш ҳаст, ҳозир занг бизанен бихарен. бешухи 94 15 000 мега. 100% меарза. занг бизанен бихаренаш. дӯстони азиз, хеле ки дар аввали видео гуфтум яда акада замин хона квартира дар кора, ина як бародари мода хона ё квартира дар куштагиай территорияи шаҳри Сарбан ё Қарған то 110 000 сомонира касе дошта боша, ҳами акада занг бизанен. пулуш нахтай. бардори азиз, бор дигар такрор мекунам ки хонаи заминӣ ё квартира агар ай Сарбан ё ай Қарған дошта бошен, инам яка то 110 000 сомонира мехара. пулум нахтай мега. агар заминам дошта бошен, замина мехара мега. замин то 50 000 сомона боша мега. бардори азиз, номери телефонаш номерои Россияи WhatsApp ҳам дора, занг бизаненаш. дӯстони аз хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе аз чорякалон болотар маърифатӣ 4.5 сотиқ заминда 4 дар хона кардагӣ, ана шпаклёвка кардагӣ дар треза дора мега, бо 2 хонаи дига алоҳида дора шкатур кардагӣ дар треза надора. Свеч доимияй ана овшаи кӯча гузарондан дар кор мега ба хонара. нарша бардори азизам 250 000 сомон мега. касе харидор боша номи канали Сауду Теҷи гап занен арзон мекна. али шамешава ба квартира дар шаҳри Душанбе. агар квартира арзанда боша, болои 100 000 сомон метумега. бардори азиз, занг бизанен, маслиҳат кунен. бардори азизам, мегзарем ба даҳум эълони имрӯза. як мошинчаи тенҷибад рӯй кардагӣ, яъне ки мошина би тозагиша гарини зур, яъне ки мошини фурӯшии Opel Zafira OP3 будай. ин бардори азиз зефирои зуршай. Opel Zafira OP3 соли баромадаш солои навшай 2008, сӯзишвориш бензин, абъём моторош D турбо, коробка механик, ана 6 скороса будай. чихол поликош навай. мошин фулай, кнопкаи спорт дора, ҳамин меҷиқиш мепара бовар ки. адрес бардоро шаҳри Ҳисор, нархша 90 000 сомонӣ мега. бардори азиз, зефирои нави зур, айне ки 90 000 сомон. касе харидор боша, номи канали Сауду Теҷи гап занен, бо шумода арзон мекна. бози бардори азиз, ана суратош рӯй кардагиай, баъди сурато бо видеош мерава, бо худаш ака видео кардагиай, чотки видео кардагиай, мақсад ҳама ҷои мошина бибинен. касе да марҳамат ана зефирои мисол нав дар кор боша 2008 сол OP3 мисол бо ана дар бораш дар интернет бизанен бибинен, мисол мошинои хубайда, мақсад нархиш 90 000 сомон 2008 соле. бардори азиз, ана видеоша тамошо кунем, баъд ай видеои ин мошин бо навори мо давом дора иншоалло.
бардурои азизам хаста набошен, лайкҳоро фаромӯш накарда бошен. бори дигар мегзарем ба эълони навбатӣ. як бародар мега ки мада ай ваҳдат ё ай 9 километр ё ай душанбе хона ё квартира дар курай то 150 тара то 150 000 мега дорам наличи сум дору мега. агар квартира зиёдтар боша, мисол бисёртар боша, квартира қимат боша, мондагиша кредит метумега бардурои азиз. агар ягон кас мисол на хона дошта боше на шаҳри ваҳдат ё шаҳри душанбе, хонаи заминӣ ё квартира 150 000 сомониша мега метам. агар қиматтар боша квартираи хонаи заминӣ, мондагиша кредит метам. мақсад ҳар моҳ устиша. касе дошта боша зангаш бизанем. бачаё чавхи кофе талхабзаки хоҳуд бурдесай. дӯстони азиз, мегзарем ба як квартираи арзони дига. кам-кам шӯхӣ мекунем, шерои нарзиқ нашен. квартираи қарор дорад дар шаҳри Истиқлол. шаҳри Истиқлол касе дар медона дар комментария бинависем бардурои азиз. агар хато накунем, дар вилояти Суғдаи шаҳри Истиқлол духонага квартира дар 2 этаж қарор дорад, 52 квадратни метрай. дом навастройка квартира нав ремонт кардагӣ мега. соҳиби квартира маълумот додагия ки хонаи дуҳуҷрага дар шаҳри Табошар дар ана 5 ошёна мега бардурои азиз. дом яъне ки 5 этажа, духонага 2 этаж 80 000 сомон. ҳозир занг бизанем бихарен, номерош номерои Тоҷикистон ай. дӯстони азизам, ибад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аст ки ҷое ки мошин аст, ки ҷое ки матаблок аст, ки ҷое ки хонаи фурӯшӣ аст, ки ҷое ки квартираи фурӯшӣ роҳӣ кардан ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша гуфтам. фикр мекунем ки хая нархҳои зур буд, ака маъқул шид нашид барои дастгирӣ кардани бачаи ачкидор, барои дастгирӣ кардани канали бачаи ачкидор. аммо як дона лайки бепала дареғ надорен, як дона лайки бепала биҷихен ва касе дар канали мо то ҳозира подписатсия кардагӣ нестен, форатон ки ҳамин видеои мара пропускат накарда тамошо кунен, чӣ хунем поёнда кнопкаи подписатсия нависагиай. унамура биҷихен, зангулачара дарологиш монен. вақти мо видеои нава дар канал мондем, ана сразу шумо да сообщение мерава, медонем видеои нави мара як минута тамошо мекунед. дӯстони азиз, инам хеле гапи кор. ва касе то охири видеоро қадима чақчақ карда тамошо карден, дар комментария рақами 5 звездаро бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо карден. бардурои азизам, ана лайк, подписатсияро фаромӯш накунед. худованд нигаҳбонтон боша.